ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумунаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз сайбардор Mercedes Benz як классае ки объёмни соли бароишаш 2011 мегӯянд ки 11 ахирша 2012 дохил мешавад. хайбо аниқ мекунем, хитобада 2011-12 дохил мешавад. хоб сӯзишвораш бензини холӣ аст. объём моторош 35 литр, коробкаш автоматаи. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балонои пачка, 4 диска, электропакет, салон тоза, мултилур, яъне ки электропакет ҳамаш, яъне ки фулай мошин ҳамаи чизои лозимиш аст. радной краска ҳам хел сиёҳ аст. мошин дар шаҳри Душанбе аст. нархаш 138 000 сомония. дӯстон, ба кадоми шумо агар хеле мошин лозим бошад, боз дар назди мошин мега савдо мекунем соҳибшо, фақат одамони харидор да. ягон маълумот агар ба шумо фаҳмона бошад, метавонед ки аз худашон як бор гирем, фақат одамони харидор. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон ВАЗ 21015 ҳаст ки молодежи мошини советский соли бароишаш 2003 сол аст. сӯзишвораш бензин, газ кор мекунад, мега соҳибшон ҳар душ объём моторош 1.6 литри простой аст. коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонои средни, 4 дискаҳои худаш, радной краска серебристи, салон тоза, магнитофон, задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хайбо аниқтар маълумот аз соҳиби ВАЗ, яъне ки ВАЗ 21015. дӯстон, мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 12 000 сомония ки савдо муомилаш мега дар назди капоти мошин мекунем, мега срочна сум дар кора. маърҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худашон гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон Mercedes Benz C классае ки сечка соли бароишаш 1994 сол аст. сӯзишвораш бензин, газ дорад, кор мекунад, гази еврашо дорад, объём моторош 1.8 литр аст. коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин кондитсионер дорад, кор мекунад, 4 электропакет аст, балонош шуда аст, хадавои магнитофон ҳамаш кор мекунад, радной краска. мошин мега камтар кор дорад, мега соҳибшо камтар расход дорад, мега яъне ки хитон хайба айхудашон нагуфтияд чӣ кор, не ки расход дорад. мошин дар шаҳри Хурҷанда, нархаш 27 000 сомония ки дар назди капот мега бозам савдо мекунем. радной краскаш ҳам хел сиёҳ аст. метавонед ки дар рақамошон занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худашон гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон мошини Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш соли бароишаш 2001 сол аст. сӯзишвораш дизеле, объём моторош 2.5 литр аст. коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 диска, 4 балонои 80%, хадавои, салон тоза, магнитофон, радной краска, сафедаи мошин дар шаҳри Душанбе дар дуруни шаҳр мега гаштага соҳибшон. бо нархи 35 000 фурӯхта мешавад. бозам арзон мекунем, мега кадоме ки мехарад занг зада, мега хайбо маслиҳат мекунем, срочна, фақат вариантҳои сумъалиш ягончи гуфтагӣ нест. маърҳамат дӯстон, хайр бештар маълумотро аз соҳибашон гирем. муомилаи хуб мекунем, мега суми налешида. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон бо тагааст Mercedes Benz C класса ки сечка соли бароишаш 1995 сол аст. сӯзишвораш бензин, газ ҳар душ кор мекунад, объём моторош 1.8 литр аст. коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 электропакет, 4 балонои 80%, 4 хоб дискаҳои худаш, яъне ки хати чизош аст, радной краска аст, салон тоза, магнитофон, яъне ки ҳамаш кор мекунад дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. срочна тоқа вариантҳои сумкати. мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 45 000 сомония ки савдо, муомила, дӯстӣ, баҳдорӣ дар назди капоти мошин мега. умуман мошин варианти алиши умуман надорад, мега хоҳишад беҳуда занг назада, фақат кадоми суми налиш дора, мошин ба фақат сумкати фурӯхта мешавад. маърҳамат, рақамошон аста, метавонед бештар маълумотро аз ҳамин рақамошон гиред. маърҳамат.
мошини фурӯши навбатии мо дӯстон ҳастанд мошини молодежне аст ки ваз 2110 советский мошин аст соли бароишаш 2001 сола. Сӯзишвориш бензин газ ҳар дошта аст кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробка механикаи мошин дар ҳолати хубии техникӣ қарор дорад. Мошин 4 диска 4 балонои 60% салон тоза магнитофон родной краска ҳамаш кор мекунад мегӯяд соҳибшон тоқа вариантҳои сумкатӣ. мошин дар шаҳри Кулобай нархаш 11000 сомония ки бозам дар назди мошин мегӯяд савдо мекунем. мошин ба ягон камбуди 100% мошин молодежа 11000 сомонӣ. дӯстон кадоми шумо агар мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира магазин чизе ки барои фурӯш доред хоҳед реклама кардан дар номери имо васаб роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламаш мемонем. мошини фурӯшии навбатии сарбардарон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван соли бароишаш 1996 сола. сӯзишвораш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубии техникӣ қарор дод мегӯяд соҳибшон. мошин 4 балонои 60 4 калпакои худаш родной краска магнитофон салон тоза яъне ки ҳамаш кор мекунад мошин 100% мегӯяд соҳибшон. хай бештар маълумотша бо аз худашон мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе аст нархаш 24000 сомония ки дар назди мошин мегӯяд савдо ҳам мешавад. ва кадоми шумо агар караван лозим аст занг занем бештар маълумотша гирем. хай мошин соз метавонад дар суратош бо ай пеш рафта худтон бинем бардор марҳамат. мошини фурӯшии навбатии сарбардарон ба хоҳиши шумо аст ки Opel Astra J аст соли бароишаш 1999 сола. сӯзишвораш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой мегӯяд соҳибшон. коробка механика аст мошин дар ҳолати хубии беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балони нав 4 диска аккумулятори нав ходовой нав када мега электропакет мултирол балонош мега созай бензин газ ҳамаш кор мекунад салон тоза задагӣ пуштагӣ варид надорад ки мошин мега ҳолаташ беҳтарин магнитофон ҳамаш кор родной краска ҳам хел серебристия. мошин мега сироҳ шуда бо нархи арзон фурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахти нархаш 37000 сомония ки бозам савдо дар назди мошин мекунем. мега дӯстон назди мошин беҳад арзон аст саъсиянишам хуб ай. ба кадоми шумо агар лозим аст метавонед дар рақами поён буда занг занем муроҷиат кунем бештар маълумотша аз соҳиби худашон гирем. марҳамат. мошини фурӯшии навбатии сарбардарон мошини молодежне аст ки ваз 2106 соли бароишаш 2000 сола. сӯзишвораш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробка механика аст мошин дар ҳолати хубии техникӣ қарор дорад. мошин то моҳи мая танировка дорад то моҳи мая ҳуҷҷат дорад 4 дарои яъне ки дарош 100% мега ҳуи хушро маҳкам мешаванд. хоб балонош 70% аст дискаи худаш магнитофон родной краска мошин 100% хай бо маълумотои аниқ пурраша аз соҳиби мошин бо мегирем. мошин дар шаҳри хуҷанда яъне дар шаҳри хуҷанди босуди нархаш 15000 сомония ки бозам савдо ва муомила дар назди капоти мошин танировка ҳуҷҷатамаш суроғ дорам. дӯстон метавонед ки дар рақами поён буда занг занем бештар маълумотша гирен. хоҳиш шумо ҳам ки фақат лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо васатон подписа кунед. чӣ хона ки ба шумо лозима нависед мо албатта пешкаштон мекунем дар видеои оянда. Daewoo Nexia сарбардар мошини навбатии соли бароишаш 1994 сола. сӯзишвораш бензин газ ҳар дош кор мекунад мега соҳибшон объем мотораш 1.5 литри простой коробка механика аст мошин дар ҳолати хубии техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска 4 балонои 60% родной краска аст электропакет салон созай нормалия миёна аст магнитофон дорад яъне ки мошин дар ҳолати хубии техника мега соҳибшон яъне ки 100%. мошин дар шаҳри хуҷанда нархаш 9000 сомонӣ мешава мега дигар арзон ягончи гуфтагӣ нест то 9000 сомона мега метия мега соҳибшон. дӯстон ба кадоми шумо хеле Nexia арзон лозим аст дар рақамои поён буда метавонед занг занед фақат одамони харидор аз шаҳри хуҷанд наздик бошанд бо хубтара. барва дигар маълумот шагирем фақат срочна яъне ки вариантҳои алиши нест тоқа вариантҳои сумкатӣ. мошини фурӯшии навбатии сарбардарон бояд тагист ваз 2106 молодежне аст ки соли бароишаш 2001 сола.
сӯзишвораш бензин газорад кор мекунад абиё мотораш як 6 литри простой аст коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон ҳуҷҷатҳои мошин мега буд шудаги аст 4 та бронаи яъне ки 60-50% мега хеле примерно 50-60% мега соҳибшон 4 та диска салон тоза хоб мошин мега задаги пуштаги дар сайсияни соза мега фақат камтарак зад имос мега овоз дора мега дига ҳама ҷош как нада мега бе ягон камбуди ҳамаш кор мекунад ҳамаш заводской аз худаш мошин дар шаҳри душанбе аст нархаш 15500 сомония ки бозам савдо муомила дӯстӣ бардори дар назди квартире ки мошин мекунем мега соҳибшон ва кадоми шумо агар ҳамхел мошин лозим аст метавонед дар рақамошон занг зада бештар маълумоташ гиред свет равнои ҳамхел сафед аст марҳамат маълумоти дигаша гирем мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббардорон Opel Astra F аст ки дар кузофи седан аст соли бароишуш 1993 сола мега соҳибшон сӯзишвораш бензин газорад кор мекунад абиё мотораш як 6 литри простой коробка механика аст мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон раднои краска сафедаи мошин соза мега дар ҳолати кория 4 та балонои миёна аст 4 та дискаҳои рамашка салон тоза магнитофон яъне ки ҳамаш кор мекунад раднои краска аст срочно бо нархи арзон фурӯхта мешавад мошин дар шаҳри Кулоб аст дӯстон дар шаҳри Кулоб нархаш 17000 сомония ки бозам савдо муомила дӯстӣ бардорӣ мега дар назди мошин ҳамин як дона сурат дошта дӯстон кадоми шумо агар мехарем бо як бурда хайхчон пурсем барое ки мошин беҳад арзон яъне ки солош ранги 97 офтиса намедонам ба кадом хотир арзон яки 93 мумкин 97 кадагем барое ки беҳад арзон аст рақамошон дар таги видео аст нархаш 17000 муомилаш дар назди капота мега соҳибшон шумо агар ҳамин хел мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира роё кунед дар видеои оянда рекламаш мекунем ин буд 12 мошини фурӯши мо то видеои оянда худо нигҳбони ҳамаи шумо.